با مقصد اجرای سپارش پروتکلی جلسه مشاوره агентии тоҷикстандарти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва нақшаи кори маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарт дар шаҳри панҷакен дар ин ниҳоди назоратӣ машварати дастурдиҳӣ дар мавзӯи истифодаи воситаҳои чинак дар соҳаи тандурустӣ баргузор гардид. Машварати дастурдиҳиро директори маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарт дар шаҳри панҷакен ҳабибзода умед лутфулло оғоз бахшид ва иттилоъ дод ки дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо иқдому ғамхориҳои рӯзафзуни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалӣ раҳмон соҳаи тандурустӣ мақоми махсус дорад ва бо ин мақсад ҷиҳати бунёди муассисаҳои соҳаи тиб таъмини онҳо бо дастгоҳу таҷҳизоти замонавӣ ва воситаҳои зарурӣ пайваста тадбирҳои созанда амалӣ мегарданд. яке аз омилҳои асосии ташхису табобати беморон ба мутахассисони соҳибтаҷриба ва истифодаи мақсадноки воситаҳои чинак дар муассисаҳои тандурустӣ вобаста аст. дар ин замина мо тасмим гирифтем ки бо роҳбарият мутахассисон ва кормандони муассисаҳои табобатии шаҳри панҷакен пиромони истифодаи воситаҳои чинак дар муассисаҳои табобатӣ ин машваратро доир намоем. мақсади асосии мо изҳор дошт ҳабибзода умед мутобиқ будани воситаҳои чинак дар муассисаҳои табобатӣ ба стандартҳои давлатӣ ва саҳв гузоштан барои сифатан беҳтар намудани ташхису табобати беморон мебошад. дар машварати дастурдиҳӣ сардори шӯъбаи назорати давлатӣ ва санҷиши воситаҳои чинак зарифов убайдулло шодимуродович дар бораи истифодаи воситаҳои чинак дар соҳаи тандурустӣ таърихи назорати воситаҳои чинак дар китоби тоҷикони академик бобоҷон ғафуров ва дигар қонун қоидаҳои амалкунанда маълумоти муфассал дод. дар машварати дастурдиҳӣ намояндагони муассисаҳои табобатӣ низ ба сухан баромада андешаву мулоҳизот ва пешниҳодоти хешро пиромони дақиқияти истифодаи воситаҳои чинак дар соҳаи тандурустӣ ки омили асосии муайян намудани сарчашмаҳои беморӣ ба шумор меравад сухан гуфтанд ва ҳамзамон изҳор доштанд ки бояд ҳамкориҳои агентии тоҷикстандарт бо соҳаи тандурустӣ хеле самарабахш ва мақсаднок ба роҳ монда шавад. дар машварати дастурдиҳӣ пиромони иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъмини ченаки ягона ва тартиби гузарондани санҷиши мутобиқати воситаҳои чинак низ як гуфтугӯи судманд анҷом дода шуд. сардори шӯъбаи назорати давлатӣ ва санҷиши воситаҳои чинак убайдулло зарифов пиромони ин мавзӯъҳо низ маълумоти муфассал дод ва ба як қатор саволу дархостҳои иштирокчиёни машварати дастурдиҳӣ ҷавобҳои мушаххас дод. машварати дастурдиҳиро директори маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарт дар шаҳри панҷакен ҳабибзода умед ҷамъбаст намуд ва бори дигар изҳор дошт ки мин баъд маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарти шаҳри панҷакен ҳамкориҳоро бо муассисаҳои табобати шаҳру деҳоти панҷакен ва минтақаи зарафшон ҷиҳати баландбардоштани сатҳу сифати истифодаи воситаҳои чинак дар соҳаи тандурустӣ густариш мебахшад ва мо итминон дорем ки кормандони муассисаҳои табобатӣ бо мақомоти агентии тоҷикстандарт ҳамкориҳои хешро боз ҳам самаранок роҳандозӣ хоҳанд кард. гузориши аббос ҳамроҳсода исмоилҷон холов қайём ҷураев аз маркази ташхиси минтақавии тоҷикстандарти шаҳри панҷакен.